ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизу муҳтарам. Моҳи шарифи Рамазон муборак, иди Арафа ҳам. Қурби асъори миллӣ имрӯз 21 апрел. 100 евро ҳамагӣ 8527 рубл. дӯстони азизи ма, бозӣ кардаистаи ҳар замоне. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 8110 рубл. иншоаллоҳ имрӯз боз мехама доллар. 100 евро дар душанбе 1352 сомонӣ ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ёвон 1245 сомонӣ ва як дона 5000 рубла дар Куллоби Бостон 787 сомону 50 дирам. Нӯшаки ҷӯнат шава. Як дона 2000 рубла дар Хиди Сангтуда 315 сомонӣ. 1000 рубле дар Имон Интернешни Куллоб 157 сомону 50 дирам. 1000 рубле 157 сомону 50 дирам Тавҳид банк. Алифбанк 155 сомону 50 дирам дар шаҳри Норак. дӯстони азизи меҳрубони ман, бонки Эсхата 156 сомонӣ дар ёвон. лайкҳоро зер кунед. 1000 рубле дар Амонатбанк дар ҳамаи банкҳо 157 сомону 50 дирам ошуд шава. Орион банк 154 сомону 60 дирҳам. лайкҳоро зер кунед, то ки ҳама хабардор шаванд. Душанбе Сити имрӯз 150 сомонӣ. ира бинен 7 сомону 50 дирам камай дига банкҳоро. Спитамен банк 155 сомонӣ. дӯстони азизу меҳрубони ман, бонки Ҳумо 156 сомону 50 дирам. Финкам 156.50 дирам ва Коммерсбанк 157 сомону 50 дирам. лайкҳоро зер кунед, обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстони ман.